Салом алейкум, апай ҷон. Ин апай ҷон гуфта, iPhone 15 Pro Max камела ки ина Тайланд, апай ҷон. iPhone 15 Pro Max Тайланд 1,5 ҳазор, ина чиста барои хита, апай ҷон. Ина апай ҷон аст, 30 сум сета зилзилаш задам, чехол и задам, апа. Доставка ш кисам, ина апай ҷон. Духтаракои салон красоты, лайкора бизанед. Апай ҷон, ина сухан кан, апай ҷон, чехол 10 сум, 23, 30 сум сета зилзилаш задам, доставка бепула, ина бародаро, биин. Ина и хеис хера расцветка ша. Лобо хера расцветка ша дорем, ина духтараку. Кадомтон бихарен, набием, бихарен, барен, истифода барен. Магазини акай Спон ҳамиш хуба ки телефонои кӯҳна тамети болош суме телефонои нав нав мегири мерай, набием, бародаро. Магазини акай Спон ҳамиш хуба ки телефонои кӯҳнатон аметем болош сумете телефонои нав мегирен, мерен. Мо ҳамиш хуба ки 25 шаҳр нави вилоят Хатлон доставка бепула, бародаро. 25 шаҳр нави вилоят Хатлон доставка бепула шуд хидм, бародаро, ина марҳамат. 1,5 ҳазори пачка, пачка салафанпеш сурат севгазагӣ дора, нав навам, бародаро, ина биен, марҳамат. Хонор дори, Ҷинго дори, Реалми дори, Техно дори, ина биё, болош сумта телефони нав мегири мере, бародар. На любой модель расцветка ҳастай, бародари ғариб, кадомтон мехарен, доставка бепула шуд. Ина бародарҷоно, марҳамат.